овозашро бинед, овозашро. Ассалому алайкум дӯстони азиз, акнун дар ноҳияи Ҷолдинбалхи Калхозобод боз як навигари хуб. Дӯстони азиз, газоблоки автоклавни дар ноҳияи Ҷолдинбалхи Калхозобод қарор дорад. Навигари хуб шуд. Дӯстони азиз, акнун шумо аз ноҳияи Ҷолдинбалхи Калхозобод газоблокҳои автоклавниро марҳамат бемалол харидорӣ кардан мегиред. Автоклавни маънеш чи аст ки яъне ки ҳар як ғишто даруни печка медурояд, тақрибан 1000 градуса мепазад, баъд мебурояд. Дӯстони азиз, барои ҳамин номаш автоклавни мебошад. Дӯстони азиз, акнун барои шумо нархош ва размероша гап зада мерем. Барои шумо 5 размер дорад. Размери 10, 12, 15, 20, 25 размеро ҳаст. Хулас сифаташро автоклавниро марҳамат бемалол шумо аз наздиктар омада санҷида баъд харидорӣ кунед мешавад. Доставкамон тамоми минтақаи Тоҷикистон доставкамон ҳаст, договорно мешавад. Акнун ҳозир ино дар ноҳияи Ҷолдинбалхи яъне ки Калхозобод дар вилояти Хатлон қарор дорад. Дӯстони азиз, барои шумо размероша гап зада ва нархоша гап зада мерем. Размери 10 мон дӯстони азиз 13 сомонӣ аст ва размери 12 мон 15 сомонӣ мешавад ва размери 15 мон дӯстони азиз 18 сомонӣ, размери 20 мон 22 сомон ва размери 25 мон 27 сомонӣ дар ноҳияи Ҷолдинбалхи қарор дорад. Дӯстони азиз, агар аз ноҳия берун шуд, роҳгирош бо ягон сум плюс минус хуш мешавад. Дӯстони азиз, акнун сифаташро барои шумо нишон медиҳем. Тамошо кунед. Ранги доира бори дарангас мекунад. Тамошо кунед. Ина бинед. Ина бинед дӯстони азиз. марҳамат бемалол харидорӣ кардан мегиред. Хулас сифаташ беҳтарин аст. Акнун барои шумо ҳозир як бор зада нишон медиҳем. Тамошо кунед. Малатока аст. Ё бисмиллоҳ. Ина бинед. Овозашро бинед, овозашро. ҳамқа сахт мезанед малоток, мақсад ки бисёр намедорад. Камтар наздиктар мебинем. Мақсад кафи дам намеравад, шикастам намеравад. Автоклавни 1000 градуса тақрибан пухтага ингушт. Хулас дӯстони азиз, рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Агар аз номи канали Калхозобод ТВ гап задем, барои шумо боз ягон сум тавқӣ дода мешавад, яъне ки бо ҳай арзон мешавад. Вобаста количестваша ба шумо кадом размер дар кор бошад, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Акнун ғиштои газоблок, яъне ки газоблоки автоклавни дар ноҳияи Ҷолдинбалхи Калхозобод вилояти Хатлон қарор дорад. Дӯстони азиз, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Хулас вариант ҳаст. барои шумо кадомаш дар кор бошад, интихоб кунед, занг зада муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, газоблоки шумо мақсад ки дар падон мебиёяд, бемалол шумо беташвиш хавотир нагирифта заказ карда мегиред. ҳар як амон падонда мақсад ки чанд куба мешавад, ҳамаша барои як падон ҷо карда овардан мегирад. Падон шуда овардан мегирад. хулас беташвиш, хеле расибной намешавад. ҳамаш падон қатъи мебиёяд. маҳсулотон хушрӯ озода култур мебиёяд. худо хоҳад. дӯстони азиз, хулас дӯстони азиз, наличида ҳаст. марҳамат бемалол занг зада муроҷиат мекунед. размери 10 мегин, 12, 15, 20, 25 мегин. ҳама размеро ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат мекунед. боз як чизро фаромӯш накунед. агар аз номи канали Калхозобод гап задем, худо хоҳад барои шумо боз ягон сум тавқӣ дода мешавад. бемалол харидорӣ кардан гиред. хулас сифати газоблокро худатон омада санҷида бемалол баъд харидорӣ кунед мешавад.